خب بینندگان عزیز این صبح صادق بر وقت از خواب خیسته و آماده شدیم با برنامه شو برنامه ورزشی قویتن که خوشبختانه یعنی با اخلاصمندان و حاضران شو برنامه ورزشی قویتن میرسونیم که دولت نظری هستند که امروز در شو برنامه ورزشی قویتن شرکت می‌ورزد و ما بیشتر چطور شما میدونید در برنامه سبقت سنجشی هنرمندان رو یعنی استوری‌اشون دیده می‌گذاریم و با تمرین‌ها و با شوخی‌های جالب طبیعشون رو بلند می‌گردانیم. از همین خاطر ما انتظار می‌شویم استاد رو. سبزک لب جو یارکی نبزک لب جو فکرم استاد تا تر نشود سه برگه‌های لب جو سبزک لب جو سبزک لب جو سبزک لب جو یارکی سبزک لب جو تا تر نشود سه برگه‌های لب جو. саломат бошед. Ташаккури зиёд саломат бошед устоди азиз. бори дигар хушомадед мегӯем ки таклифи моро пазируфтед. тамошо бинед, мо бисёр шод ҳастем, бисёр хурсанд ҳастем ки устоди азиз давлат назри ҳунарпешаи шоистаи тоҷикистон, ҳунарманде ки имрӯз бо сурудҳои асилаш, бо сурудҳои ҷаззобаш дили моро тасхир кардааст ва ҷавонон наврасон пеш аз ҳама бештар гӯш мекунанд, яъне сурудҳои хити устодро. бори дигар хушомадед устоди азиз. عجب عجب نازی تو جلوه و پردازی تو عجب عجب نازی تو ماهی دو هفته давлат назрӣ 15 июли соли 1964 дар шаҳри душанбе дар оилаи санъаткор абдулло назрӣ таваллуд шудааст. ӯ соли 1981 ба донишкадаи фарҳанг ва санъати тоҷикистон ба номи мирзо турсунзода дохил шуда, баъди хатми он дар сафи қувваҳои мусаллаҳ дар шарқи дури кишвари хабаровски федератсияи русия хизмат намудааст. мавсуф ҳунарпешаи шоистаи тоҷикистон, лауреати фестивалҳои умумирусиягии эҷодиёти халқ, барандаи ҷоизаи навои дил, барандаи ҷоизаи оҳуи тиллоӣ дар давлати қатар, инчунин барандаи ҷоизаи нуқраи федератсияи зурхонаи тоҷикистон дар шаҳри бокуи озарбойҷон мебошад. оиладор, соҳиби 4 фарзанд. شیرین زبانی داری عجب عجب نازی تو شوری جوانی در سر شیرین زبانی داری عجب عجب نازی تو عجب عجب نازی تو جلوه و پردازی تو. این مدالی که من میبینم اولین مراتب است در شو برنامه ورزشی قویتن با مدال در اصل از باباها از گذشته‌های اولادی مادری ما که یعنی ورزشگر یعنی که گوشتینگیر طرز گوشتینی پهلوانی یعنی ملی تاجیکی گرفتن در میدانداری کردن در کوهستانی زیبا منظری درواز تاجیکستان و با نام زیارتشاه پالوان نام گرفته میشد. البته حسن با افتخار شد. با دقت باشید، نظر افکنید با مدال استاد و با اسباب‌هایی که استاد اکنون پنهان کردن. من این اسباب رو دایم با یک اسبابی بسیار هم خردی سفری با همراه خود در سفرهای هنری هم در سفرهای ورزشی هم میگیرم. این هم با نام گرماشگاه نفسی، یعنی که گرماشگاه نفسی یعنی یه خرد است اما صدای خوب دارد. گویسوب یک پیش میریم، اول پیش میریم استاد، دو سه میرویم. بله بله قومت رو درست میگونیم. احسن احسن استاد، دوره جوانی رو با یاد میارن. البته واقعا هم بسیار هم هنگام گرم کردن بدن بله دشوار نیست استاد؟ نه عادت است. بله ما این نشر نوبتی برنامه رو یعنی اوبوتوب گرمسازی یا برنامه رو نفس بسیار نقشی با کلان رو بازی میکنه. البته
нафасро бисёр ҳам дақиқ бояд гирем. каме қоматро рост мекунем. бале ман устод дар ҳайрат гузошт, яъне худашон пурра ин таҷҳизотро одатан дар баъзан маврид мушкил аст фаҳмидан, лекин устод фикр мекунам иҷро кардаастанд, кор мекунанд, варзишгар ҳастанд. аз ҳамин хотир устод ягон 500 000 шуд. шояд ҳоло ҳам ҷараёни оботоби бадан идома дорад. мегӯни азиз, ман намедонам, ман монда шудам устод. агар монда шуда бошанд устод хатона чӣ ҳис мекунед? аллакай барандаи барома боши қавитанро каме хаста ҳол гардид. чағаён барои 99 ҳардуи 100 варзишгар фикр мекунам устод мегузорем. чӣ хатона ҳис мекунед? ҳангоми гарм шудани бадан албатта рӯҳу равони варзишгар метавонад бале болида бошад. бода бошад. метавонед нафасро рост кунед. ман низ каме монда шудам. инҷо як нафасро дуруст гирифта дуруст кани ин биш аҳсан бинагони азиз, медонед ана ҳамин усул тарзи нафаскашӣ барои чӣ зарур аст? чунки бисёре аз варзишгарони ҳатто касбӣ низ тарзи нафаскаширо дуруст иҷро карда наметавонанд. дуруст аз ҳама лаҳзаи нозук дар ҷароини тамрин нафаскашӣ аст. фақат агар нафаскашӣ нодуруст бошад, дил бале узвҳои диафрагма аҳсан раҳмат устод. инҷо Ташаккур. инҷо садопардаҳо ҳастанд. фарз кардем барои овозхонҳо ин ду чиз фактори асли аст. барои варзишгар ҳам чун агар вазнбардор бошад, бале агар ҳаракат кунад, яъне ки гимнастикаи панҷҳарба, тамоми намудҳои панҷҳарбагӣ дар он ҷо чӣ дохил мешавад. ҳам шиноварӣ ҳаст, ҳам гурз ҳаст, хуб ҳам ҷаҳиш ҳаст, хуб ҳам камонбарӣ. аҳсан устод, ман як чиз пайхас кардам. дид ман дар пӯи худ яъне пойафзоли варзишӣ дорам. ман хостам савол аз аввал аҳамият надодам. вақте дар ҷараён дидам ки дар пои шумо, яъне пойафзоли варзиши шумо чоруқ аст. ба забони яъне тоҷикии асил боз маҳс мегӯям. маҳсӣ. аммо чоруқ маҳсӣ ҳардуш як нақш барои бобоҳои гӯштингии пешина ҳамон устод ин тараф паҳлавонҳо мардум бинам бовар кунанд ки замоне буд ки дар ҳангоми майдондориашон зиёратшоҳ полвон, искандаршоҳ полвон, мирзо авлиё полвон, шеравлиё полвон, муривватшоҳ полвон, сулаймон абдулвоҳид полвон, устод баҳодур неъматов дасти мане дасти пирони ҳунар. дасти пирони ҳунар. аммо инҷо бибинед, ҳангоме ки ин номҳоро мегирем, албатта устод зиндаёд сайдуни раҳим ва ман гӯштинҳои онҳоро дар майдони пешина дар он ҷо тамошо мекардам. онҳо ҳангоми чиашон, сабқаташон, ҳангоми гӯштинашон ҳатман давр медоданд. муҳтавои ҳамин аввал одаташон буд ки бале каме аввал бале инам ҳамон варзиш, ҳамон чи аст ки бадана баъд бо ҳамон ҳаракатҳои бисёр паҳлавононаи рустамонаи худ метавонистанд мақсад давр медоданд. метавонад ки сомон маҳмадбеков ё берӯзи хоҷазода пеш аз ба майдон баромадан як анамин албатта бисёр зебанда мешавад, дастро баланд бардораду ё анам ҳаракат кунад ё Темур Раҳимов ҳарифашро бисёр онҳо қавитананд, ба онҳо мезебад. чунки ҷаҳонпаҳлавонон фақат барои рушди майдондориашон серҳаракатанд.
онҳо ҳеҷ вақт дар гӯша нестанд. онҳо фақат дар ҳаракатанд, дар мушакҳо, дар буғумҳо, дар ҳама пайвандаку ҳамин пӯсту бадани худашон ҳамон ваҷоҳати гӯштинашонро ҳис мекунанд. нагони азиз, ин тамрини навбатӣ аст ки манзури шумо мегардад. тамрини навбатӣ шо барои шақавитан. акнун мо каме тамринҳоро иҷро намудем ва ин тамрине ки ҳозир пешкаш мегардад барои устод Давлатназрӣ бештар барои бартараф кардани чарбҳои зиёдатии яъне бандҳои миён, шикам ва масалан узвҳои дигари бадан. аз ҳамин хотир пресс аст, пресс иҷро мекунем, яъне устод каме пеш омада нишаста оҳиста нишаста масалан инҷо ҳозир акнун ҳаракатҳои устодро, яъне ин сабқат аст, санҷиш аст. дар ин барнома устод яъне пешкаш мегардонанд. ҳозир мо тӯбҳоро намерасем устод. пресси ба истлоҳ классикӣ мегӯянд. пойҳо анам хеле гузошта мешаванд устод, анам хел. бале. каме ба самти ақиб рафта, ба самти ақиб оҳиста хеста, каме бале пойҳоро яъне бале часпиш яъне мерасем ва баъдан боз иҷро мекунем. шумо мода ҳастед? бале. бинагони азиз, бо диққат бошед. миёни Абдураббӣ Раббизода ва устоди ҳунар Давлатназрӣ. ман медонам устод ҳоло ҷавонтар ҳастанд. ҳоло 26-27 сол доранд, ягон мушкилӣ нест. каме ман меҳарросам аз ҳангоми аз такон хӯрдан аз замин. мода ҳастед? 1, 2, 3 меравем устод. бале. дастҳо ба самти ақиб оҳиста. бале. бале. бале устод. 2, 3. бале. меравем. 4. бале устод. боз. 5. бале. 6. асан устод. меравем. 7. асан. 8. 9. як тои дигар ба фикрам устод. да. нафасро каме рост мекунем. бале. пойҳоро каме мегузорем устод. акнун ҳамин тӯбҳоро мегирем. тӯбҳои варзиширо, зонаҳоро каме қад мекунем устод. анамин бо ҳисоб чап ва рост ҳаракат мекунем. масалан дар ҳолати самти чап рафтан зону самти рост меравад. дар ҳолати ин тараф рафтан зону ин тараф меравад. бале. бале. меравем устод. ҳисоб 10 маротиба дигар, баъдан каме таваққуф. 1, 2, 3 меравем. 1. бале. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. бас аст. бале. чӣ хелис мекунед хазон? офарин. хуб аст. ин гарчанде дар баъзан маврид мураккаб ҳам бошад, аммо сафо дорад. албатта ҳангоми бозам диафрагма гуфтем, бозам нафаси озод гирифтан, аз ҷониби ҳам дуруст нафас гирифтан бо бинӣ ва бо диафрагма берун кардан. як савол дорам устод. мо медонем ки шумо аввал майл ба актёрӣ доштед. бале. ҳатто 3 сол дар донишкадаи фарҳанг ва санъати Тоҷикистон оҳони устоди азиз Мирзо Турсунзода хондед ва дар ҷараёни хондан боз майл кардед ба санъат. бубинед, барои чӣ? ин ҳамон гармӣ ва ҷӯшидани ҷавонии солҳои гӯем донишҷӯӣ буд ки ҳангоми дар мактаби рақами 41 собиқ роҳи оҳан ҳозирашон Мансур дар мактаби 41 пойтахт дар шаҳри Душанбе вақте ки таҳсил мекардам, муаллимони ман ҳаракат карданд ки зеҳну равони маро мувофиқи ҳамон касби интихоб кардаам дуруст баром монад ва ин воқеан ба муваффақият даст чӣ гӯем
яъне шумо ҳам дар ин дастовард шуд, барои муваффақият дастовард шуд. ман бо устодони бисёр ҳам ҳозиқи зиндаёд исо абдурашидов, тағоймурод розиқов, фотима ғуломова, хуб аскар абдураҳмонов, зарина хушвақтова, хуб тамара абдушукурова, баъд меҳрубон назаров, маҳрамбек файзов. бештар устодоятонро бисёр дӯст мешавад. ин аз ҷодаи он ҳунармандоне буданд ки тавонистанд барои мо фарз кардем нозукиҳои санъати актёрӣ ва санъати актёри ҳам мусиқидон, яъне ки он вақтҳо кафедраҳо буд дар замони хондани мо, вале бахши актёри драма ва мусиқӣ, музыкальное отделение, театральное музыкальное отделение, яъне ҳамаи он ҳаракату гӯем ки иҷроиши ҳаракатҳои саҳнавиро бо тарзи санъати ҳаракати саҳна, яъне ки сохтан чӣ тавре ки мегӯянд аввал барнома месозӣ ку ки мутобиқи барномасозӣ, яъне ҳамон гӯем ҷадвали одам, яъне ки чӣ мешавад, тартиб меёбад. акнун шумо боз яъне то бо охир фикр мекунам анҷом набуда, рост ба куҷо рафтед? Ба Хабаровский край, ба хизмат. Хабаровск ана сабаби ба варзиш рӯ овардани ман дар сектори варзишӣ, ҳамон қисми ҳарбие ки дар 2 сол пурра хизмат кардед. 2 сол бо бародарам Иззатулло. ҷасорати шумо, нерӯмандии шумо аз сарчашма аз ман бо турник, яъне ки бо ҳамон оҳане ки машқи гимнастика мекардем, ман то 22, яъне ки ҳаракат намекардам ки ман ҳамчун варзишгар 30-40 бор чӣ кунам, худамро идора карда тавонам, аммо аз уҳдаи ҳамон турник мебаромадам то куҷое. акнун устоди азиз, мо ҳамин тамринро 2 давр дорад, як бор дига ҷо мегирем, баъд суҳбатшуморо давом медиҳем. Мешавад? Мешавад. Тезтар. Пас маълум ки аз куҷо сарчашма мегирад нерӯмандӣ ва қавирудагии устод? Аз хизмати ҳарбӣ дар Хабаровский край, Федератсияи Русия. ҳамон солҳо 85-87 бале 60 дараҷа хунук ки фақат хизмат шараф аст. аммо ҳангоме ки меларзидӣ ҳис мекардӣ ки ин ларзиданҳо оқибати хуб доранд, ин ларзиданҳо кӯмак медиҳанд. омода ҳастем намунаи азиз, даври дуюми тамрини навбатӣ барномаи қавитан омӯшед. 2 ҳисоб 8 маротиба. 8 маротиба. 1 2 3. Бале, 1 2 3 4 5 бале 6 асан устод абдурабиҷон, ҳамон аспе ки аз болояш лағжида мондам, ҳафти дед 8. корашро кардад. шумо якто аз ман зиёд кардед, ман низ якто. устод шумо офирам 10 шуморо иҷро кардед. Ман 8 гуфтам 10. ташаккури зиёд. Тӯбро устод мегирем, пойҳоро каме бардошта ба самти чап ва рост ҳаракат мекунем. Бале 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 9 шуд устод. ташаккури зиёд. барои чӣ ман пойҳоямро набардоштам? Сабаб ин аст ки ҳамон аспе ки ман ирғаӣ карда худамро хостам, ман ҷасур, аммо ин ҳолате буд ки ин яъне ки аз боло ишора шуд ки баданро эҳтиёт бояд кард, ҳар як узви баданро эҳтиёт бояд кард. аммо каме қайсарӣ кардем, шояд аз ҳамин лоз ман натавонистам пойҳамро боло. ман як сухан дорам устод, бори дигар такрорам шавад мегӯям, шумо барои нафароне ки масалан синни соли 50 доранд, 55 60 65 70 то 80, барои онҳо аллакай идеал шудед, чунки
ин тамринҳоро баъзан бисёриҳо шурӯъ карда наметавонанд ва онҳо ба воситаи шумо ба василаи шумо дида як рӯҳу илҳоми این тоза пайдо برنامه мекунанд. ورزشی شما بله. بسیار با اکتوالی است و فاکتوری بسیار هم زیبنده وارد میکنه در جمهوری تاجیکستان ما چون که آنهایی که میل به ورزش دارن بخصوص همین برنامه رو تماشا کرده بعد میل پیدا میکنن عشق پیدا میکنن باز زیادتر به ورزش رو میارن. Нагули азиз, боз савол ва пешниҳодҳои ҷолиб мо бисёр аст ва мо дар тамринҳои навбатӣ ба устод гузашта мегузорем, яъне пешниҳод мекунем. Аз ҳамин хотир шабакаи моро тарк накунед. Ҳозир каме таваққуф мекунем. Баъди таваққуф замзамаи устодро бо اسباب асбоби мусиқӣ نامش خودت میدونی номашро Фарҳод ва Ширин Ширин. интизор бошед. من سنگ دیار خود به گوهر ندهم خاکش به بهای توده زر ندهم در دامن سبزی او اگر سبز شده سر هم که دهم دامن او سر ندهم سر هم که دهم دامن او سر ندهمی иҷрои мушакҳои китфо. Устод чӣ кор мекунад? Ҳамин таҷҳизоте ки мебинед, бале. بله Аз аввал ворид шудем, дохил шудем, чиро ҳаракат من кардам. میتوانم Ҳозир بازی шумо устодан ҳамин хел мешинед. Ин ягон мушкиле надорад. بله Аввал طرزی بله. گرفتن озод масалан бевазн حس کردن وزن бале. Масалан то 12 маротиба بله иҷро мекунед. Баъд ки гузоштед, дарҳол ҳамзамон хиста ҳамин байсур блин мегӯянд гир بله вазнинро ба самти боло як боло як ду анохи то 8 то 10 маротиба. То 8-10. Бале. Устод омода ҳастед шумо? بله Намуни азиз омода шавед. Устод ҳунарпешаи Шӯистаи Тоҷикистон Давлат Назрӣ тамрини аввали барномаи чӣ карданро шурӯъ мекунад. Бале. Сарваре мекунад. Як. Ду нафас устод. Бале. Се. Чор. Панҷ. Шаш. Ҳафт. Асан. Ҳашт. 9, 10, 11, 12, 13 шуд устод аллакай. Бале. Оҳиста мегузорем. Бале. Мегузорем ба ҳамзамон. همون بله. همون طرزی نشان دادگی شما Агар вазбин бошад устод 100 килои дигар илова кунед. میشود Мешавад? Як. Асан. Ду. Се. Чор. Бале. Панҷ. Шаш. Ҳафт. Будихат бошед. Ҳашт. 9. 10. Дуто дигар устод ба фикрам. 11. 12. Бале, аҳсан. 13. Ҳисоб гум шуд. Аша худатон чӣ хел мешавад? Хуб аст. هنگامی با همون دیافراگما باز همون Нафас кашид. Асан. Акнун саволи ман чунин аст. Мегӯям азиз, ин тамрин ду давр дорад. Даври аввал
мо каме сабук иҷро кардем ва вазн гузоштем. Даври дуюм низ вазбинтар мекунем. Устод 300-400 кило шумо мода ҳастед ки иҷро кунед. бале ҷасорати устод бисёр. ман ҳаракат мекунам албатта модоме ки бадан аллакай обу тоби худро ёфта истодааст. албатта устод варзиш ин зебоӣ, саломатӣ, ҷасорат, матонат, нерӯмандӣ, рӯбаландӣ, саломатӣ аст. Яъне шумо варзишро чӣ гуна тавсиф медиҳед? мана абдураби соли 2017 гуфтем дар ҳамон олимпиадаи осиёгӣ ки дар бокӯи озарбойҷон шуда гузашт дар толори варзиши калон гӯё тасаввур кунед ки онҷо аз 45 мамлакати дунё варзишгарҳои дунё меоянд ва барномарези ин бахши фарҳангӣ банда низ ширкат доштанд. Дар он ҷо ман ёдовар мешавам устоди гӯштингирони гӯем бахши ҷудо устод бозорносӣ низ ширкат доштанд ва ҷаҳонгир арабов ва наврӯз арабов низ иштирок доштанд ва мо ҳамон зӯрхонагии ҷумҳурии тоҷикистонро дар олимпиадаи мазкур ки дар озарбойҷон шуда гузашт чӣ мекардем? Муаррифӣ мекардем дар байни 10 командаи дунё. Конго, Камерун, Кот-д'Ивуар, Фаронса, ҳама ҷо Туркия ва тамоми ширкаткунандагон аз он ҳаракат мекарданд ки дастовардҳои варзишиашонро омехта кунанд. Бо чӣ? Бо ҳамин вазнбардорӣ, бо давидан. Ҳусейн Болт яке аз ҳамон мо хел кардем ки ӯ ширкат дорад дар он ҷо. Ману ҷаҳонгир тез рафта қаламҳои худро бо дафтарҳои худ бо коғазҳои худ омода намудем ки мо аз Ҳусейн Болт чӣ мегирем? Соядаст мегирем. Аммо мутаассифона ӯ набудааст. ӯ шахси дигар ва ҳангоме ки ҳис кардем наздиктар рафтем дидем қиёфаи ӯ танҳо фақат қиёфааш монанда аст. ин дафтар дар барномаи кафтан Ҳусейн Болтро даъват мекунем. Ҳусейн бояд якҷо биё як коре кунед. ҳамин корро агар кунед ҳатман ман омада 500 то 700 то 750 маротиба ҳамин вазро приседания ба ҳисоб мегиранд. чита мехезем? ин ҳатмӣ аст. бале ин ҳатмӣ аст чунки нафас ҳатман бояд ки дар он ҷо вориди ҳамон олодҳои варзишӣ бошад. акнун азиз даври дуюмро шурӯъ мекунем. яъне устод як бор бардоред инро бале вазн агар вазминӣ кард боз вазм кунем албатта шояд кани устод ин бисёр майда метобад лекин вазни вазбин аст бинавони азиз чӣ хел аст барои шумо устод бале кани як бале ду бале се асан чор ман ҳамчун ёрдамчии шумо ба бале шумо кӯмак мерасонам. метавонед бале. панҷ ёрдам кунед Оҳиста ёрдам устод кунед бале меравем устод мемонем устод алакай чунки дигар кафолат нест чунки барои чӣ ман мегӯям агар миён фаҳмам лат хӯрда бошад вазни зиёд барои ҳам варзишгар ва ҳам барои шахси санъаткор воқеан дуруст ба миён омада наметавонад. аммо шумо ҳамон меъёре ки буд иҷро кардед? Иҷро кардам. 8-9 то иҷро кардед лакай. ҳамзамон вазнро гирифта ин хеле шумо худатонро бо чашми кам набинед устод. Баъд тарзи дуруст доштан ва бале дуруст инҷо ҳамон миёнро мо эҳтиёт бояд кунем. албатта чун агар сатунмӯра ҳаст бояд сатунмӯраро идора намоем бояд. акнун бинандагони азиз бисёр олӣ хуб иҷро кардан яъне ҳамон меъёре ки буд
то ба ҳадди имкон устод, яъне 8 маротиба иҷро кардан, 12 маротиба буд, 8 маротиба. Инам бошад санҷиши зори бурдан аст. Сабқати устоду маълум гардид. Устод новобаста аз оне ки санъаткор ҳастанд, сарвандаи яъне моҳир ҳастанд бар замин, боз варзишгари касбӣ низ ҳастанд. Аз ҳамин хотир тамрини сеюм манзури шумо мегардад. Шабакаи моро тарк накунед, ҳамроҳи мо бошед. бале. Капитан. Хуб, барои шумо ин ҳаракатро иҷро карда истодаем, чунки тамрини яъне навбати охирони шоу барши капитан ягон ҳолати рух додааст, ягон мабашу ягон нафарро дар берун ай шухи бачагӣ карда яке замони ҷавониҳои 1980, 79, 80 то 81 буд. Агар шумо санъаткор намешудед, чӣ намои варзишро масалан интихоб мекардед? фикр мекунам ки боз ҳамин зудо бо ҳамин тарзи бузург. Аслан футбол тамошо мекунед? мухлисам. реал мадрид, истиқлол душанбе, комир душанбе, хуҷанд, хуб равшан куло. Криштиану Роналдо ё Месси усту? аслан ҳар дуаш, аммо ба диди ман Роналдо. Тамошобинон нафароне ки Мессиро мухлисӣ мекунанд узри зиёд. бисёр узр. Албатта ман мухлисам, аммо Роналдо ҷаҳиш дорад, зарба дорад, хоб тӯбро ҳис мекунад бо сараш. Лекин Месси низ ҳамин ҷиҳатҳоро дорад. бале, албатта. Мо гуфтем гузаштем устод, қуртобро назм бидем? Қуртобро дӯст мешавад, шакароб, қуртоб, оши суюк, оши тӯпа, аммо ҳамаш. Ҳамзамон гурсҳоро гирифта, фикр мекунам агар вазнинтар бошад, ҳаракат карда, яъне зарба партофта иҷро мекунам. Агар вазнин бошад, сабуктарро ҷо мекунем. бале. Устод омода ҳастед? бале. хуб, меравем. хуб, 12 мартиба бояд аз рӯи қоида иҷро кунем. бале. Як, асон, ду, сезону каме қад устод барем. Чор, бале, панҷ, ҳафт, ҳашт, нӯҳ, даҳ, 11, 12. Устод мегузорем, асан ҳамзамон гурсҳоро мегирем. Устод. бале. бале, гурсҳоро мегирем. асан оҳиста зарба ҳам давраи ҷавониро ба ёд меоред. бале, агар вазнин бошад, сабук мешавад. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Асон. фикр мекунам бас аст. мегузарем ба дуюм даври ин тамрин. Акнун ман чӣ кор мекунам устод? Ҳаме вазн мекунам. Масалан, бале. вазн дошт. Масалан, оҳиста гирифта, ман то масалан як 5, 10, 15 килои дигар зам кардам. Бори дигар такрор мекунем. Ҳунарпешаи шоистаи Тоҷикистон Давлат Назрӣ дар шоу барномаи Марши Капитан ширкат дорам ва маҳорату малакаи варзишиашонро ба мо нишон медиҳанд. қад нашавад устод, рост дастро. Дастро қад накунем, бозуро қад накунем. шуд устод. бале, гурсҳоро мегирем, гурсҳои вазнинтарро. бале, ин ҳардуяш 5, 10 кило. бале, 10 кило бисёр мушкил аст. меравем 1, 2, 3. бале, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. шуд. Ман ба шумо кӯмак мекунам ин дафъа. Акнун устод. 5 кило будам. бале, бисёр хуб аст. худатонро хуб ҳис мекунед? бале. хуб, бинандагони азиз, акнун тамринҳои дар пеш гузошта шударо мо ба анҷом расондем ва мегузарем ба анҷоми барнома. пеш аз ҳама қаблан сипосгузор ҳастам аз устод ки таклифи моро пазируфтанд ва андаке ҳам бошад яъне қадр карданд дар барномаи шоу бешак ширкат варзиданд. ин барномаро бисёр ман
тамошо мекунам ва дӯстдоштанист. Ташаккур. Тани солим киро намефурад. албатта инҷо шумо боз бори дигар такрор мекунем барои нафароне ки мехоҳанд тарғиби тарзи тарғибгари тарзи ҳаёти солим бошанд ё ба варзиш ё ба тарзи ҳаёти солим рӯ биёранд, шумо барои онҳо идеал шудед. Яъне онҳо метавонанд ҳамон ҳаракатҳое ки шумо кардед дар шароити хона иҷро кунанд, масалан дар гармӣ дар берун, дар хунукӣ дар хона, ҳамин гуна яъне бовар ба худ кунанд ки худашон яъне метавонанд. Шумо ки тавонистед сиҳат тани солим барои кору фаъолият ва эҷод бисёр тавъам аст, бисёр бахш чӣ мегӯянд рӯҳбахш аст. албатта акнун дар охир чун анъана як тӯҳфаи хоксорона дорем барои иштирокчиён аз марказҳои савдои ёвар ба шумо тақдим мекунем устод. Ташаккур. ёвар ин ёвари мо дар зиндагӣ аст. Марказҳои савдои ёвар бештар кӯмакрасони мо ҳастанд, маҳсулотҳои тару тоза доранд ва ҳама метавонанд аз мағозаҳо ва марказҳои савдои ёвар рафта харидорӣ кунанд ва рӯашон, танашон ва ҳам лабханд ва ҳам болида бигардад. Аз ҳамин хотир бори дигар хуш омадед. Ташаккури зиёд ва сипосгузор аз шумо ҳастем. Нагони азиз, агар дар охир устод гуфтанӣ дошта бошанд, таманниё дошта бошанд, баъдан барномаро ҷамъ баст бикунед. хуб гуфтанӣ ҳастам ки тану ҷони шумо низ абдурабиҷон бисёр қавӣ бошад ва устувор бошад ба нафъи миллату ватани азизамон, ба нафъи варзишу санъат ва байрақҳои варзишиву санъат барои барафрохтани ин ду самт, яке варзиш ва дигаре санъат, доим омода бошед ва омода бошем ва байрақи варзишу санъати миллати бароманди тоҷик заминамонро дар тамоми дунё берун аз буму марзи кишвар баланд бардорем ва боиси ифтихормандии миллатамон ва сокинони миллати азизамон гардад. албатта шумо ҳастед, мо низ ҳастем. Самимият ва бузургии ҳунармандон санъаткорон дар он инъикос меёбад ки аз байни онҳо нафароне ҳастанд ки яъне инҳо ангушумор ҳастанд, ҳам ба варзиш майл доранд ва ҳам ба санъати асили худашон. шумо аз зумраи ҳамон нафароне ҳастед ки ҳам варзишгари касбӣ ҳастед ва ҳам барои хизмат тайёрам, барои хизмат ва барои хидмати гӯем ки тоҷикистони азиз камари ҳимат. ватанро дӯст доред, обод кунед, шаҳрро зебо гардонед, якдигарро бо самимият пешвоз бигиред ва тан сиҳату саломат боқӣ бимонед. саломат бошед. барномаи варзиши қавитан ба анҷом мерасад. То дидор интизор бошед нашри навбати шоу барномаи варзиши қавитанро. Ташаккур.